Ассалому алайкум, бародари азиз. Ҳама каса хуш омадем ба канали Ҳаким 3701, ба канали Мустафо 3700. Ҳазор омад ҳаматонда барои боварӣ, барои дастгирӣ, бародари азиз. Имрӯз ғолибони бозии Lexus ES 350 бародари азиз. Дига чӣ призой дошт? Ҳамаш нол шуд, братано. Бегаи ҷима бародаро, якне рӯзи шанбе финал гузаштак. рӯзи якшанбе наёмадан бародаро, дар хуҷанд буданд. Имрӯз бародари азиз ина душанбе омадан мошина супоридасем, мошина ози мегиранд, мераванд. Дига конвертои пле ҳама нолай. Нафаре ки сумотона қабул кардем будроем, братано, як комментария нависену аз старти бозии навбатӣ успех кунем, билет гирем. ина имҷода братано WhatsApp навистага, Telegram дорен, обязательно ҳамаш ҳаста. Биё пеш. Салому алайкум тага. Соус хуб, номтон? Доdoхон. Додохон? Додоҷон. Додоҷон. Акай Додоҷон аз куҷо омадед? Аз шаҳри Конибодом. аз шаҳри Конибодом. Бояд кай меомаден ака шумо? рӯзи ҷума бозӣ гузашт, рӯзи шанбе меомаден, барои чӣ неомаден тага? Роҳ камтар вазбинӣ кард. роҳ вазбини барф. Ба мошина ки бур кардаге? сарчам бур кард. Сарчаятон. Чӣ ном доштан? Баҳромҷон. акай Баҳром. Чанд та билет дошт? Медонед тага чанд билет дошт? Ва 4 дона билет бародари азиз, соҳиби Lexus ES 350. Биё акаҷони аминот. Килид шака. Килид ғалтид ки чӣ гапи мешавад? ина тағоиҷон. Созбафка дар номи хитон. мошина транзит карда додем тағои. номтон правильно тага навистагӣ, ҳамаш чотки? марҳамат тага. бозиёи мона мешинохтем мона. Бас шинохтам. ба шинохтем. хулоса бародари азиз, бачашон билет харидагианд, бурд кардан, падаршон адоӣ кардан, ина мошина супоридасем. тага худд мона мешиносӣ? биё хият чор сухан кун. салому алайкум. номтон? Номам Авазҷон Умаров. Авазҷон Умаров. моро мешинохта ака, бозӣ мекардем? Не, бозӣ бозӣ накардем. намекардим, мешинохтем. мошина мошини гуфтагӣ аста? қабул кардем, документаша ҳамаша гирифтем. бачаҳое ки сам гузоштани, яъне чӣ гуфтани? Бозӣ кунам, бурд кунам. бозӣ чӣ ҳастиян тавои? бо ҳамин хел кораҳои ташкил кардагиатон ба ҳамин канон. ҳазору ҳамат. шумо аз куҷо ака? ман аз шаҳри Конибодом. писарам дар ҳамҷо зиндагӣ мекунад. Конибодом беҳад мошин бисёр рафтагӣ. беҳад мошин бисёр бурд кардагианд. призои майда, призои калонам бурд кардагианд. хулоса бародари азиз, ина мошина супоридем тағоиҷон. оши ҷонтон шава. насибтон кунад, дар рӯзои нағз ҳай кунен гардем. дига призош нова ай бозиёи навбатӣ успех кунем, фақат билет гирем. ҳазор ҳамат ҳаматонда алло нигаҳбон.